10 июн Мунтахаби футболи Тоҷикистон бозии интихобии ҷоми Осиё 2027-ро муқобили якачини Филиппин доир мекунад. Омодагиҳо барои анҷоми ин бозӣ дар Нью Кларк Сити бо маром ҷараён доранд. Дар машқҳо ҳамаи 24 бозигаре ки ҳоло дар ҳайати даста ҳастанд ширкат доранд ва ҳамаашон дар ҳолати хуби ҷисмонӣ қарор доранд. Ногуфта намонад ки натиҷаи ин дидор ба тақдири рохати марҳилаи баъдӣ таъсир мерасонад. Қаблан якачинҳои миллии Тоҷикистону Филиппин 7 маротиба бо ҳам вохӯрданд ки аз ин дар 4 тоаш филиппиниҳо пирӯз шуданд, дар 2 тои дигар Мунтахаби Тоҷикистон зафар ёфтааст. Як дидори дигар бошад соли 2008 мусовӣ ба анҷом расидааст. Айни замон Мунтахаби Тоҷикистон дар зинаи 104-уми радабандии ҷаҳонӣ қарор дорад. Филиппин бошад мавқеи 146-умро ишғол кардааст. Филиппиниҳо барои дастаи мо рақибони принсипиалӣ маҳсуб меёбанд, зеро маҳз филиппиниҳо соли 2017 дастаи моро дар майдони худ шикаст дода аз рохати ҷоми Осиё 2018 маҳрум карда буданд. Ба футболбозони тоҷик дар ин дидор барору музаффарият таманно мекунем. ёдовар мешавем ки дидори дастаҳои Филиппин Тоҷикистон 10 июн соати 16 ба вақти душанбе оғоз мешавад.